Салом алейкум бародари азиз, салом ба кулли подписчикони Автобохтар. Хуш омадед бародари азиз. Пеши навор сар кардан як компанияи хубо ба шумо тавсия метам. Грузоперевозки компания АК Акмал дар Ременский район қарор дорад бародаро. Ай Москва, Московский область мерам бортона хичон меёрам бародари азиз. Нархиш ба маслиҳатай. Ба тамоми шаҳр ноҳияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бортона мебаранд, мерасонанд бе ягон камбудӣ. Чорта номероша мондагиам, дута Москва, Тоҷикистон ҳаст. Имо, Вайбер, Ватсап, Телеграм дар ин номеро ҳаст бародари азиз. Медонем маълумоти бештар айхиди якам мегирем. Статуси кориш бисёр бародари азиз. Ин компания ҳама мешиноса, компания АК Акмал. Бародари азиз, як кам тарак видео дар бораи бор карданаш ҳаста, фуроварданаш. Ҳақтон тамошо кунед. Касоне ки роӣ карданӣ боша бародари азиз, номерош ҳастай ва дароин катияка муомила кунед. Ай канали мо бигем бо сикитам мешава. Боқӣ дар паноҳ бошед дӯстони ма, тамошои хубро таманно дорем. Таҷрибаи бародар соли 97 соли 16 мотор, сӯшвориш газ бензин. Ҳуҷҷат надора, 10 моҳ тайнофташа. Аз зани чанд навор мегирам, ҳама хоҳиш мекунам, дастгира фаромӯш накунед, касма лайка бизанед. Рафтем. Чашкош. Арин надорам. Шорта пастон, маромаш консаттан. 14 кило пайдо мушина маро. Падало. Не. Чен 14. Шумо коробкаш механик 172 ҳазор пробегаш ага. Ҳаллоки дора. Гази простой. Акаҷора чанд та гуфтем? Алиши мешава ягон мушкилати? 37 та гуфтеста. Алиши мешава. Номери телефон ака? 93 742 74 75. Занг мезанам бародарон, ҳанафтага кам савдо мешавад. Ҳама бародарон, солаш 2001 мотор. Газ меза сушвориша як сола ҳуҷҷат дорад. Розгарош канал мегирам. Ҳама хоҳиш мекунам дастгира фаромӯш накунам. Ҳуҷҷатҳо як сола дорад. Зелен ақиби сепадгалони. Барошна дискон тавассут. Дарох рӯзчига пайдо мешавад. Барои пеш электропакет. Ясад 79 ҳазор пробег гаштагӣ. Коробкаш мехарем. Капот чака мебардорем. Не, кош бардорам, газ простой, Расходиш хеле ака? Расходиш 8. 8. Матом масана мехарам? Шом шака. Нақша чанд та бутон? 65 бо савдо. 65 бо савдо. Алиши дора ягон мушкилати? Намешава? Номери телефон ака. 919 96 97 87 занг мезанам бародаро. Маълумот бештар ай худи ака мегирем, дастгирӣ фаромӯш накунед. Дар амони худо бошед бародаро. Берон борона айтен авесгиртист. Ана бародарои азиз, дунё ҳама реклама. Мо як минутак реклама мекунем. Ман ба кулли мардуми ғариб ширкати Муҳиддинро тавсия метавам барои гузаштани граница. Ина рақамошон марҳамат занг бизанед. Шуморо аввалаш худо, охираш худо соқ саломат бурда граница меорад. Ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо. Мерем тамошо. Дӯстони азиз, инҷа аҷоиб погода дорем. Яъне як мебинед гирифташ. Мебинам ҳамин работаш мекунам. Як мебинем ки тинг авто, ин мо бурдан авто буд ки ин буд як мебинем ки ҳама қайд карда буд. Кемуди так бардора, солаш 1900. Натош 24 сушвориш газ бензин. Уҷа чанд қадар уфти ака? 05 2023. Задний камера дора. Кор мекунад задний камера. Баъд номераш накор. Чор дара якта пакет. Ҳар стенд дора, коробкаш автомат, дисплей. Рамекш нест, люк надора, кондиционер дора, кор мекунад. Тош балдаро. Газ бензин. Газ евро 4, газ евро 4 дошта. Расходиш хела ака? 12 литр. Километри нав буда. Тансане кати 12 литр бини шаҳрда мегардад. Нархи ака? Алиши надорам? Дора? 55 000 суми нарх дар балдаро, алиши надора. Номераш ҳозир мемонам. Дар номери 58 0499 занг мезанед. Бо савдо мешавад. Дастгирӣ фаромӯш. Срочно фурӯшиё. Дастгирӣ фаромӯш накунед бародаро. Яксон бародарс. 2001 гуфтем? 2001 сол. Объем 7,5 сӯшвориш дизел бародаро. Ҳуҷҷати чанд қайдгирӣ надорам? Як моҳига ҳуҷҷат дорам. Ҳуҷҷаташ анавор мегирам бародаро. Ҳама хоҳиш мекунам дастгирӣ фаромӯш накунед. Я айдир намешавад берун. Айдир намешавад. Ҷазиш. Успеҷан, успеян, мудасиянҷа. Шону. Скоза, скоз. Бахшиш ака. 4 дара пакет. Сагим ахири ду палавониш, салониш кожне бардориш. Айтем 4 дара пакет, сегаш коробкаш механика автомат. Коробкаш механика бардоро. 208 000 товар гаштаге. Капот шуя, люк надора. Ама тош бардоро. Дизел объем 7,5. Расходш хела? Расходш ка 100 километр 8 литр бензин мехӯрад. Матош масалан мехӯрад? Нархш? Нархш 45 та. Алиш мешава? Алиши? 45 та каса бардоро шанси алиши ҳам дора надора худш медонад. Номери телефон. Номери телефон 808 808 4 3 4 3 55. 55. Замон, замон дора, нафтага кому савдо мешавад.